Агар инро ёбам, то субҳ мушт мезанам. Аммо гуфтам ба хотири духтарча кори савоб. Ту дар инҷо чӣ гум кардӣ, а? Ҳамёнатонро афтондед. Акнун бо ту ҳамсоя шудем. Барои ту ба дастони худам шӯрбо пухта овардам, иҷри. О, дар дохили ин қаҳваҳо чӣ меандозӣ? Маззае ки қаҳваҳои ту дорад, аз ҳеҷ кас надорад. Дар ҳами якумуш як 200 кило тилло меёбам. Ҳоло ҳам он зан ва кӯдакро наёфтед. Ин чӣ хел калиди мошин аст? Оригинал аст, кори дастист. Инҷо мунтазири баромадани онҳо мешавем. Аканал ба Мамадулло ҷирғота барам ташкил биёрам, кишинай. Полис, таслим шавед, таслим шавед. Кани бибинед, ки ягонташ падари ӯ ҳаст ё нест. Падари Суман аст ҳамин одам. Падари Суман ҳамин аст.